бегоҳи рӯзи 2 апрел дар баъзе минтақаҳои вилояти Суғд борони сел ба амал омад. Дар нимаи рӯз борон бо суръат шиддат гирифта ба сел мубаддал гардид. Бар асари боронгариҳои шадид ки боиси обхезиву селфароӣ гардидааст, замину манзили сокинон таҳриб шуда, роҳҳои мошингард аз селобаю санг пур шуданд. Дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд низ дар натиҷаи боронгариҳои зиёд сел ба амал омада, роҳҳои мошингард аз селоба пур шуда, ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт халал ворид кардааст. Дар маҳаллаи сеюми шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи омадани сел роҳи мошингард ва назди ҳавлиҳои сокинон аз лоюба пур шудааст. Ашурва Лола Очиловна, раиси ҷамъияти маъюбони Суғд ва шаҳри Хуҷанд, зимни суҳбат гуфт, рӯзи 2 апрел боронгариҳои шадид аз соати 16 то 18 бегоҳ идома карда сел ҷорӣ шуд. бино ба гуфтаи ӯ, аз тарафи раиси шаҳр фавран ситод ташкил шуда, бо кӯмаки кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда баҳри пешгирӣ аз бартараф кардани оқибатҳои он чораҳои зарурӣ андешида шуд. Маъшурова Лола Очиловна, раиси ҷамъияти маъюбони вилояти Суғд ва шаҳри Хуҷанд, дар ҳамин корхона фаъолият мебарам. Истиқоматкунандаги хонапарваришка ягон кас зарар надиданд. Амин ки фақат мана ҳамин оби ки сели ки офати ки омдиги мами ҳавлии ҷамъията мана хароб кадан ки бо ҳамин ки раҳмат ба ҳамин раиси шаҳр истоди ва зуд амалкунӣ ташкил намуда, ҳамин соати 6 ки борон ва 4 сар шуд то соати 6, аз соати 6 то 4 саҳара ба мардум будан техникаҳои муассаро оварда, ҳамин дамбаҳо сохта, ҳамин зуд офати вая пеша гирифтанд. Хушбахти ҳамин ки ягон кас зарали ҷиддӣ надид. ёдовар мешавем ки ҳамасола дар минтақаҳои гуногуни кишвар боронгариҳои шадид ба амал омада харобиҳои зиёд дар пай мегузорад. имсол низ бо фаро расидани фасли баҳор ҳолатҳои зиёди селфароӣ мушоҳида мешавад. ин дар ҳолест ки ҳавосанҷон аз боронгариҳои зиёди моҳи апрел ёдовар шуда, ба сокинон тавсия медиҳанд ки ҳушёру эҳтиёткор бошанд. корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ дар сторисҳои худ аз лаҳзаҳои селфароӣ ва боронгариҳои шадид ёдовар мешаванд. чунончи ронандаи яке аз воситаҳои нақлиёт мегӯяд, боронҳои шадиди дар шаҳри Хуҷанд ба амал омада, ба ҳаракати воситаҳои нақлиёт низ монеа дучор карда, дидани роҳ барояшон мушкилӣ пеш овардааст. борон сахт зараровар алахусус барои ҳо боғбонҳо. ман аз соли 2014 агар сари чамбаре ки мошин бошам, аввалин маротиба хеле борони сахт, дар ин хеле борони сахт мошин карда шудам. борон хеле сахт ва ҳатто 10 метр дуртар дуруст дида намешавад.